наврӯзи байналмилалӣ ки дар ҷаҳон байналмилалӣ гашт аз номи мақомоти иҷроияи ноҳияи Файзобод, шахсан аз номи раиси ноҳия муҳтарам Каримзода Мансур Навой ва ҳайати гурӯҳи корие ки имрӯз моро ҳамроҳӣ кардестанд, ҳамаи шумо модарои азиз, бонувони гиромӣ табрику таҳният гуфта ба ҳамаи шумо хонаи обод, тани сиҳат хоҳон ҳастам. Бигузор доимо анами маҳаллаи кӯчаи Зернисо ва Айнӣ анахе дастархони гуллоз, неъмат, оротияно ҳама рӯстон анахе рӯзи аз ҳама баҳтарин накун анахе рӯзҳо бошед, вақтон хуш боша, хурсандӣ кунед. Рости мо хурсандам шидем ки имрӯз канори ҷумҳурӣ дар тамоми шаҳру ноҳияҳо, деҳаҳое ки имрӯз дар ноҳияи Файзободи мо ҷамоатҳои мо фаъолият мекунанд, анами наврӯзи байналмилалиро деҳа ба деҳа қайд карда истоданд ва мо хушбахт ҳастем ки имрӯз дар ҷамоати шаҳраки вашгирди ноҳияи Файзобод низ анами чорабиниро қайд карда истоданд. Рости Раънохон ҳозир вай дорад, деҳа ба деҳа дорад, нами кӯча ба кӯча, маҳалла ба маҳалла дорад. Фикр мекунем ки анами беҳтарин чорабинӣ аст. Имрӯз модарои азиз дар инҷо иштирок кардастанд. Бонуҳо, катбонуҳои беҳтарин шояд дар байни анами шумо бошанд. Ҳозир равноҳо масъалаи райшона мебинем, ҳунармандишона мебинем. Баъд модарои азиз, бонувони азиз, ман ин фурсат якинҷа шахсои обрӯманд ҳастанд, одамоне ҳастанд ки мардум эҳтиромшон мекунанд. Аз он ҷумла апаи гиромии мо, апаи мунаввара, ина барои модарои азиз аз шумо хоҳиш мекунем ки дар масъалаи корҳои ободонию бунёдкорӣ дар бари раиси маҳалла бошед. Ҳамин аҳлидина бачаи худтонай, ай маҳаллаи худтонай. Агар ҳамин ободӣ кардем, бунёдкорӣ кардем, барои худ мо мекунем, модарои азиз, бонувони гиромӣ. Боз як маротибаи дигар наврӯзтон муборак бошад, ин чорабинии деҳа ба деҳатон муборак бошад.